Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайн тағйироти кадрӣ ба амал бароварданд. Мутобиқи банди 8 моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳодҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Шермуҳаммад Шоҳиён, аз вазифаи раиси Суди Олии Иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Мирзозода Рустам Пираҳмад, аз вазифаи муовини раиси Суди Олии Иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Хайриддинзода Азизбек бо сабаби ба кори дигар гузаштан, аз вазифаи муовини раиси Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Исҳоқи Амирхон Нусратулло ва аз вазифаи судияи Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон намудани Азиззода Шодмони Шамс бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан ва дар бораи раиси Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб намудани Мирзозода Рустам Пираҳмад ирсол гардид. Роҳбарони якчанд вазорату кумитаҳои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинобар сабаби расидан ба синни нафақа аз вазифа озод гардида, кадрҳои ҷавону соҳибтаҷриба ва забондону соҳибтахассус ба вазифаҳои масъулу роҳбарикунанда таъин гардиданд. Зимни суҳбат Пешвои миллат вазъи кунунӣ ва дурнамои соҳаҳои зикргардидаро ҳаматарафа таҳлилу баррасӣ намуда, ба кадрҳое ки ба вазифаҳои роҳбарӣ дар вазорату идораҳои давлатӣ ба фаъолият шурӯъ кардаанд, доир ба кору хизмати содиқонаю софдилона ба нафъи ватан ва мардуми Тоҷикистон дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. Таъкид гардид, ки дар фаъолияти роҳбарӣ ба таъмини адолати судӣ ва волоияти қонун дар ҷомеа, тарғибу ташвиқи фарҳанги волои миллӣ тавассути телевизион ва дигар воситаҳои ахбори омма, тарбияи кадрҳои ҷавону варзидаи забондону кордон, аз ҷумла дар соҳаи фарҳангу рӯзноманигорӣ, омодасозии варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ дар навъҳои миллию олимпии варзиш ва ҳамчунин ба истифодаи босамару ҳадафманди маблағҳои буҷетӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. Бинандаҳои азиз, ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои ҳукумати мамлакат. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳасанзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳасанзода Гулнора Кенҷа бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи котиби Шӯрои Амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Маҳмудзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Маҳмудзода Насрулло Раҳматҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи котиби Шӯрои Амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҷабалӣ Раҳмоналӣ. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҷабалӣ Раҳмоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори сарситоди қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҷабзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҷабзода Муродалӣ Раҷаб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори сарситоди қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори Агентии хизмати давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатов. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Давлатов Ҷумъа Муҳаммадалиевич бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори Агентии хизмати давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Каримзода Шараф. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Каримзода Шараф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Давлатзода Қиёмиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Назарзода Рустам. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Назарзода Рустам бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саид. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Саид Нуриддин Саид бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Муҳаммадҷонзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Муҳаммадҷонзода Олимҷон Обидҷон бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳматуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Раҳматуллозода Сахидод Раҳматулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Абдуллозода Умеда Бегмурод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори Муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод намудани Саидзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Саидзода Носир Озод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори Муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Давлатзода Дилмурод Ашурбек бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти иҷрои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саидвализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Саидвализода Барно Саиднабӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори хадамоти иҷроӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори Идораи ҳифзи сирри давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Абдуллозода Аҳтам Рустам бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори Саридораи ҳифзи сирри давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори Муассисаи давлатии таълимии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино озод намудани Гулзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Гулзода Маҳмадшоҳ Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори Муассисаи давлатии таълимии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов озод намудани Абдуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Абдуллозода Муҳаммадшоҳ Мирзохон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи ректори Муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии Донишкадаи давлатии санъати таъсирӣ ва дизайни Тоҷикистон озод намудани Ғанизода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Ғанизода Ҷамшед Шуҷоат бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори Муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори Муассисаи давлатии Ҷаҳоннамо озод намудани Шамсуддинзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Шамсуддинзода Садриддин Зайниддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори Муассисаи давлатии Ҷаҳоннамо озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори Муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод намудани Азизов. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Азизов Каримҷон Эшонович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини якуми директори Муассисаи давлатии телевизиони Сафина озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори Саридораи бойгонӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Лангарӣ. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Лангарӣ Ҷамила Салмон бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори Саридораи бойгонӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини сардори Саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Аҳмадзода Дилноза Давроналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори Саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳалимзод Абдураҳмон Достӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини роҳбари дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Ғанизода Шуҳрат Абдулмаҷид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори Раёсати ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Холмаҳмадзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Холмаҳмадзода Солиҳа вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори Агентии хизмати давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Идрисзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Идрисзода Илёс Мумин директори Агентии хизмати давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҷабзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҷабзода Муродалӣ Раҷаб муовини якуми раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 январи соли 2025. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҷабалӣ Раҳмоналӣ. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Раҷабалӣ Раҳмоналӣ раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Саидзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Саидзода Носир Озод раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҳматуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Раҳматуллозода Сахидод Раҳматулло раиси Кумитаи забон ва истилоҳоти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи директори Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳалимзод. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Ҳалимзод Абдураҳмон Достӣ директори Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин намудани Шамсуддинзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Шамсуддинзода Садриддин Зайниддин директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи директори муассисаи давлатии Ҷаҳоннамо таъин намудани Соҳибназари Муҳаммади Ғоиб. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Соҳибназари Муҳаммади Ғоиб директори муассисаи давлатии Ҷаҳоннамо таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи муовини якуми директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин намудани Зокирзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Зокирзода Маҳмадёқуб Раҷабалӣ муовини якуми директори муассисаи давлатии телевизиони Сафина таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи сардори хадамоти иҷроӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Абдуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Абдуллозода Аҳтам Рустам сардори хадамоти иҷроӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи ректори Муассисаи давлатии таълимии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таъин намудани Муҳиддин. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Муҳиддин Нуриддин Давлаталӣ ректори Муассисаи давлатии таълимии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи ректори Муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон таъин намудани Ҷурахонзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Ҷурахонзода Сироҷиддин Шамсулло ректори Муассисаи давлатии таҳсилоти олии касбии Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи ректори Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов таъин намудани Иброҳимзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Иброҳимзода Амир Муддин ректори Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2025 дар бораи сардори саридораи бойгонӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Шарифзода Лутфия Шариф сардори саридораи бойгонӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Барномаи ахборро идома медиҳем. 3 феврали соли 2025 дар шаҳри Душанбе ҷаласаи Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешавад. Ҷаласаи Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон соати 9 дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. 3 феврали соли 2025 соати 10 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи 21-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор мегардад. Шӯрои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки дар иҷлосияи 21-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баррасии ҳисоботи прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти органикӣ, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи адвокатура ва фаъолияти адвокатӣ ва оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба меъёрдарории техникӣ, дигар қонунҳои қабулнамудаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта шудааст. Имрӯз Маҷлиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино баргузор гардид, ки дар кори он намояндагон аз дастгоҳи Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ва гурӯҳҳои таблиғотӣ иштирок намуданд. Дар маҷлис баррасии масъалаҳои гузориши раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолияти кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ноҳиявии ҳизб дар соли 2024 ва вазифаҳо барои фаъолияти минбаъда, тасдиқи нақшаи кории Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино барои нимсолаи якуми соли 2025, пешбарии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Сино, тасдиқи қарорҳои Маҷлиси муассисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ оид ба таъсиси ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Дар робита ба масъалаҳои сеюм ва чоруми рӯзнома вобаста ба пешбарии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе дар ҳавзаҳои интихоботии ҳудуди ноҳияи Сино ва пешбарии номзадҳо ба вакилии Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Сино номзадҳои арзанда аз Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон пешбарӣ гардиданд. Дар идома вобаста ба тасдиқи қарорҳои Маҷлиси умумии кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ оид ба қабули аъзо ба сафи ҳизб ва қарорҳои Маҷлиси муассисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ оид ба таъсиси ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. Дар ҷаҳони муосир равандҳои пуртазод мавҷуданд, ки мағзшӯии афкори ҷомеа аз қабили онҳост. Чунин ҳолат оқибати нохуш дошта, рушди давлатҳоро боз медорад. Манучеҳр Ализода мавзӯъро шарҳ медиҳад. Дар таърихи ҳастии инсоният дар баробари навоварӣ ва пешрафти замон, ки ба беҳбудии зиндагии одамон таъсиргузор аст, боз раванду паҳлӯҳои манфӣ низ рӯ мезананд. Афроди ҷинояткору бадманиш, вайронкору ояндасӯз ва хиёнатпеша низ пайваста пайи амалисозии ҳадафҳои нопоки худ ҳастанд. Ин афрод барои пиёда намудани мақсадҳои нопоку ғайриинсонияшон такя ба ҷаҳонбинии танг, бесаводӣ ва содагии табақаи осебпазири ҷомеа мекунанд. Идеи аз ин ҷаллодони бадҷаҳл дастакҳои сохтаи диниро ба таври радикализми динӣ, гурӯҳи дигар бо ваъдаи ояндаи гӯё хуб, бадманишҳои саввум озодиро тариқи инқилобҳои хунин ваъда мекунанд. Вале як лаҳза биёед бо ақл ва чашми сару дил ба ин масъала нигарем. Дар як ида давлатҳое, ки дар 20 соли охир чунин инқилобҳои хунин шуда гузашт, магар зиндагии ин мардумон баъдан хуб шуд? Мутлақо не. То ваъдаи озодиву инқилоб дар ин давлатҳо вазъи иқтисодӣ, маориф, тандурустӣ ва даҳҳо равандҳои дигари давлатдориашон ва муҳимтар аз ҳама амнияту оромии ин давлатҳо чӣ гуна буду имрӯз чӣ? Вале дар оғоз бо ҳайҳаю дастгириҳои хоҷагони хориҷӣ барои барҳам задани сохти давлатдории миллӣ хоинони миллаташон ваъдаҳои ҳангуфт медоданд ба мардум. Оқибати он ҳама ваъдаҳои осмониро имрӯз метавон дид, ки ҷуз яъсу ноумедӣ ва зиндагии сахт чизе нест ва мардум зери шалоқи тақдире, ки аз ношукриву бемаълумотӣ интихоб карданд, зарбаҳои тиру тӯпу туфангро мешуморанд. Имрӯзҳо мо мебинем, ки дар ҷаҳон вазъияти минтақаҳо хеле мураккаб шуда истодааст, хусусан дар Шарқи Наздик ва Миёна. Гурӯҳҳои тунгаро, экстремистӣ бо мағзшӯии қишрҳои осебпазир машғул ҳастанд ва мо вақте ки қишрҳои осебпазир мегӯем, мо пеш аз ҳама ҳамон шахсоне ва гурӯҳҳоеро дар назар дорем, ки онҳо аз ҷиҳати савод, аз ҷиҳати маърифати ҳуқуқӣ ва аз ҷиҳати фарҳанг хеле дар сатҳи паст қарор доранд, яъне ки бештар тӯъмаи ёки қурбонии идеологияи экстремистии динӣ дар бисёр манотиқе, ки дар он ҷо имрӯз низоъҳо дида мешавад, шахсҳое ҳастанд, ки умуман ҳуввияти миллияшон хеле паст аст ва онҳо ҳатто кӯшиш намекунанд, ки аз барои баланд бардоштани сатҳи донишҳои худ, рушди зарфияти эҷодкории худ, яъне ки меҳнат кунанд. Тавре дар урфият мегӯянд, худкардаро даво нест. Тамоми давлатҳое, ки имрӯз аз лиҳози иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ҳарбӣ ва равандҳои дигари давлатдорӣ муваффақанд, асосаш бунёду тақвияти идеяи миллист. Чунин ба назар мерасад, ки гӯё имрӯз маҳз давлатҳое, ки идеяи миллӣ ва ғояҳои ватанпарастӣ дар он рушд меёбад, бо роҳу пайкорҳои гуногун ба он халал ворид карда мешавад. Тариқи пиёда намудани ақидаҳои зиддидавлатӣ, таблиғи радикализми динӣ барои аз байн бурдани сохтори давлатдории миллӣ, мағзшӯии табақаи ҷавон бо ваъдаҳои сохтаву бофтаи зиндагии гӯё беҳтар. Аммо натиҷаи кадом хиёнат ба ватан? Дода шудан ба ақидаҳои пучу ғаразнок, зархариду бозичаи дасти дигарон будан оқибати нек овардааст. Барои сохтани идеологияи миллӣ бояд тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳамкории якдигар барои ҳифзу арзишҳои дар байни ҷаҳон, яъне арзишҳои миллӣ, бояд сарҷамъ бошем ва ҳарчи мо агар насли ҷавонро ба ҳамин роҳ ҳидоят намоем, яъне дӯст доштани ватан, ҳифзи марзу бум, ҳамин арзишҳое, ки гуфта гузаштем, арзишҳои миллӣ, ин метавонад барои рушди ояндаи Тоҷикистон як саҳми хеле арзанда гузорад. Таҷрибаи зиндагӣ бепоён ба бани одам собит намудааст, ки касе барои касе муфт ва беғараз давлат намесозад. Ҳар миллате, ки дар рӯи замин дар гузашта ва имрӯз агар соҳибдавлату соҳибмақом дар арсаи ҷаҳонӣ гашта бошад, аз заҳмати худи ҳамон миллату давлат аст ва қабл аз ҳама роҳбари оқиле, ки миллатро сарҷамъ карда тавонистааст. Раванди ободонӣ барои дилхоҳу ҷомеа бисёр душвору сангин аст, хосатан агар он баъди ҷангу ҷидол, парокандагӣ ва хисороти бузург бошад. Ва танҳо ба роҳбари он муяссар мегардад, ки аз худ бигзараду дар сар як андеша дошта бошад: сарҷамъии миллат ва ободии ватан. Яқинан намунаи бисёр рӯшане, ки дар фаъолияти пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо ҳама мебинем. Бори дигар ба ин наворҳо назар кунед. Ҳамагӣ чанд соли пеш Ин шаҳрҳои обод буданд, имрӯз бошад ба як харобазору вайроназор табдил ёфтанд ва маблағҳои бисёр ҳангуфти бузуру даҳсолаҳои дигар лозим меояд, ки ин шаҳрҳо дубора барқарор шаванд ва оё мешаванд ё не. Аз ин хотир барои ин ватан, барои фарҳангу таъриху забони он, барои заҳматҳои сарфшуда таи солҳои истиқлоли давлатӣ шукргузор бояд буд. Манучеҳр Ализода, Меҳрӯзи Ҷумъа, Ахбор. Амнияти ғизоӣ кафолати доимӣ ба аҳолӣ дастрас гардидани миқдори зарурии маводи ғизоии хушсифат баҳри таъмини ҳаёти солиму фаъолро ифода менамояд. Дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ барои таъмини амнияти озуқаворӣ дар мамлакат бо талошҳои пайвастаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои зарурӣ андешида шуд, ки дар беҳбудии зиндагии мардум ва таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидат намуданд. Зафар Қаймузода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. Афзоиши босуръати аҳолӣ дар кишварҳои олам талаботро ба маводи ғизоӣ ба масъалаи муҳимтарин табдил додааст, ки Тоҷикистон низ аз он истисно нест. Чунин вазъ моро водор месозад, ки сарфаю сариштакориро ба одати ҳаррӯзаи худ табдил диҳем, ҳамзамон аз маърифати баланди молиявӣ бархурдор бошем ва имконоти зиёди табииву заминаҳои истеҳсолиро оқилонаву самаранок истифода барем. Тибқи пешгӯии коршиносон, афзоиши босуръати аҳолӣ дар ҷаҳон ба камбуди бесобиқаи маводи ғизоӣ сабаб шудааст. Тибқи маълумот, соли 2023 беш аз 20% аҳолии ҷаҳон бо норасоии маводи ғизоӣ рӯбарӯ гардиданд. Бояд гуфт, ки имрӯз дар 57 давлатҳои дунё вазъи нооромӣ ҳукмфармо аст ва вақте ки вазъияти сиёсии давлат ноором мегардад, бевосита ба сатҳи рушди иқтисоди миллӣ таъсири ҷиддӣ расонда метавонад. Ва хушбахтона имрӯз тавассути сиёсати созанда ва хиратмандонаи Пешвои муаззами миллат сол ба сол натиҷаҳои рушди иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон назаррас гардида истодаанд, ки ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ба шумор меравад. Дар иртибот бо болоравии нарх ва камбуди маводи ғизоӣ таъкид мегардад, ки бештар аз 50 кишвари олам бо таҳдиди нооромиҳои иҷтимоӣ рӯбарӯ мебошанд. Сабаби норасоии ғизо ва болоравии нархи маводи хӯрокаро коршиносон дар коҳиши ҳосили кишоварзии чанд соли охир рабт медиҳанд. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи таъмини амнияти озуқаворӣ вобаста ба ҷиддияти худ дар қатори яке аз 4 ҳадафи тақдирсози стратегӣ қарор гирифтааст ва ҳукумати мамлакат баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолии кишварро аз масъалаҳои аввалин дараҷа шуморида иқдомҳои навбанавро амалӣ менамояд. Новобаста аз таъсири омилҳои берунӣ ба сатҳи нархи молҳои озуқаворӣ, ҳукумати мамлакат пайваста барои афзоиши даромади пулии шаҳрвандон чораҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. Масалан, аз рӯи маълумотҳои оморӣ даромади пулии аҳолӣ дар соли 2024 ба бештар аз 147 миллиард сомонӣ баробар гардид, ё ин ки сатҳи таваррум дар ҳудуди 3,6% таъмин карда шуд. Ин нишондиҳандаи самарабахш эътироф мегардад. Пешрафти истеҳсолоти кишоварзӣ низоми муҳимтарини таъмини амнияти озуқавории ҳар як кишвар ба ҳисоб меравад. Тавре сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, мо амнияти озуқавории кишварро танҳо дар сурате таъмин карда метавонем, ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзии худиро ҳарчи бештар афзоиш дода, аз маводи ғизоии воридотӣ камтар вобаста бошем. Роҳҳои асосии таъмини амнияти озуқаворӣ зиёд буда, дар самти истифодаи мақсадноки замин, аз ҷумла ба роҳ мондани кишту парвариши зироати кишоварзӣ дар заминҳои наздиҳавлигӣ ва аз он гирифтани 3-4 ҳосил аз ҷониби ҳукумати мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, барои истифодаи оқилонаи онҳо ба деҳқонон пайваста аз ҷониби олимону кишоварзони соҳибтаҷриба тавсияҳо дода мешаванд, то аз меҳнати худ ҳосили фаровон ба даст оранд. Бо дарки ин масъала кишоварзону сокинони мамлакат давоми солҳои охир кишту парвариши Парвариши зироатро тақвият бахшида, дар баробари фоида овардан ба буҷаи оила, бозорҳои мамлакатро бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин менамоянд. Ин омил ба мӯътадил нигоҳ доштани нархи маводи ғизоӣ дар бозорҳои кишвар мусоидат намудааст. Дар ҳоле ки имрӯз дар бисёре аз кишварҳои дунё норасоии маҳсулоти ғизоӣ ба мушкилии ҳалталаб ва рӯзмарра табдил ёфтааст, моро лозим аст, ки заминҳои дар ихтиёр доштаамонро самаранок истифода барем. Дар пайи заҳмати шабонарӯзӣ ва иҷрои қоидаҳои агротехникӣ 3-4 ҳосил гирем ва бо роҳҳои муосири нигоҳдории маҳсулот онро барои на камтар аз 2 сол захира намоем. Боиси хушист, ки имрӯз сатҳи зиндагӣ, фарҳанг ва маданияти шаҳрвандии сокинон дар муқоиса ба солҳои пеш ба таври назаррас боло рафтааст. Тараққиёту пешрафти ҳамарӯза дар соҳаҳои кишоварзӣ, роҳандозии иқдомҳои саривақтӣ, рушди зироаткорӣ, боғу токпарварӣ, ки зина ба зина амалӣ шуда истодаанд, боис мегарданд, ки ҳадафи калидии ҳукумати мамлакат, аз ҷумла таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳамаҷониба татбиқ шаванд. Сатҳи зиндагии мардум, хусусан дар мавриди дастрасӣ ба озуқа ва қобилияти харидории маводи хӯрокворӣ беш аз пеш боло равад. Бо мақсади таъмин намудани бозори истеъмолӣ ва коҳиш додани вобастагии бозори дохилӣ аз молу маҳсулоти воридотӣ, барои афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноативу кишоварзӣ ва истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда ва мӯътадил нигоҳ доштани нархҳо дар мамлакат тадбирҳои иловагӣ амалӣ мешаванд. Дар доираи татбиқи иқдомҳои навбатии ҳукумати мамлакат, ояндаи наздик маҳсулоти саноатии ғизоӣ, ки аз берун ворид мешавад, аксари онҳо бояд дар дохили кишвар истеҳсол гарданд. Дар ин баробар дар самти истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок бо арзиши баланди иловашуда ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат тадбирҳои мушаххас амалӣ мегарданд. Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии ҷумҳурӣ ҳуҷҷати муҳим ва роҳнамоест, ки ба рушди минбаъдаи тамоми соҳаҳо мусоидат менамояд. Дар Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони Паёми Президент роҳнамои асили рушди дарозмуддати кишвар чорабинӣ доир гардид. Гузориши Мансури Ҷалол. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олӣ дастовардҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар 5 соли сипарӣ гардида ва дурнамои рушди соҳаҳои иқтисоди миллиро барои солҳои минбаъда муайян намуданд. Дар чорабинӣ иброз гардид, ки тадбирҳои ҳукумати мамлакат ба хотири рушди иқтисоди миллӣ амалӣ гардида, дар соли 2024 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба беш аз 150 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он ба 8,4% расонида шавад. Бо ёдоварӣ аз дастуру супоришҳои роҳбари давлат зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олӣ таъкид гардиданд, гуфта шуд, ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакат дар ин давра 74,3 миллиард сомонӣ ё 2 баробар ва даромади пули аҳолӣ 99 миллиард сомонӣ ё 3 баробар афзоиш ёфт. Дар 5 соли охир суръати рушди иқтисоди миллӣ ба ҳисоби миёна 7,7%-ро ташкил дод. Ҳамзамон аснои ироаи паём ба Маҷлиси Олӣ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки дар соли 2025 тавассути иҷрои саривақтиву бо сифати барномаву нақшаҳои қабулгардида таъмин намудани суръати рушди иқтисоди кишвар бояд дар сатҳи на кам аз 8% таъмин карда шавад. Дар ин радиф гуфта шуд, ки корҳоро дар самти истифодаи модели муосири макроиқтисодиву эконометрикӣ ҳангоми таҳияи дурнамои нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ тақвият дода, ҳангоми таҳияи он манбаъҳои иловагии рушд ва шиддатнокии нишондиҳандаҳо ба инобат гирифта шавад. Илова бар ин, дар соли 2025 доир ба масъалаҳои пешгирӣ кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ ва ташаккули иқтисоди сабз тадбирҳои мушаххас андешида шаванд. Вобаста ба пешгирии таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ қайд гардид, ки дар доираи корбарии Вазорати рушди иқтисод ва савдо ба ҳайси ҳамраисии комиссияи байниҳукуматӣ дар ҳаҷми умумии 630 миллион доллар маблағҳои грантиву қарзҳои имтиёзнок ҷалб гардиданд. Дар ин росто масъулини соҳа дар паём ба Маҷлиси Олӣ вазифадор гардиданд, ки корҳо дар самти ҷалби маблағҳо дар соли 2025 идома дода шаванд. Дар баробари ин, зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Вазорати рушди иқтисод ва савдоро вазифадор намуданд, ки бо дар назардошти амалисозии ҳадафҳои пешбинигардида то охири соли 2025 лоиҳаи барномаи миёнамуҳлати рушд барои солҳои 2026-2030-ро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намоянд. Масъулин муваззаф гардиданд, ки дар доираи дастуру ҳидоятҳои Пешвои миллат ҳангоми таҳияи он ба масъалаҳои рушди сармояи инсонӣ, тақвияти иқтидорҳои истеҳсолӣ ва истифодаи технологияҳои муосир, истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатнок бо арзиши баланди иловашуда, пайванди илм бо истеҳсолот ва ташаккул додани иқтисоди ба дониш ва ихтироъкориву навоварӣ асосёфта таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа дода шавад. Фаҳми истифодаи техника ва технологияи инноватсионӣ ба ташаккули зеҳнияти инсон таъсири мусбӣ расонида, қоидаҳои дурусти ғункунӣ, нигоҳдорӣ, коркардбарорӣ ва интиқоли маълумотро бо ёрии компютер ба миён овард. Ин аст, ки ҳукумати мамлакат вобаста ба рақамикунонии соҳаҳои воқеии иқтисодӣ тадбирҳои муҳим меандешад. Дилшод Ҳакимзода дар ин хусус гузориш медиҳад. Аз ҷониби Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба мавзӯи рушди инноватсияи рақамӣ дар ҳошияи паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ мизи мудаввар доир гардид, ки дар он намояндагони вазоратҳои адлия, рушди иқтисод ва савдо, молия, Вазорати маориф ва илм, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, саноат ва технологияҳои нав, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, Бонки миллии Тоҷикистон, Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ иштирок намуданд. Аз ҷониби баромадкунандагон нуктаҳои асосии паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ шарҳу тавзеҳ дода шуд. Аз ҷумла иштироккунандагон дар мавзӯъҳои таъсири технологияи инноватсионӣ дар рушди иқтисоди Тоҷикистон, нақши технологияҳои рақамӣ дар банақшагирӣ ва идоракунии буҷет, рушди барномаҳои таълимии инноватсионӣ ва рақамӣ дар Тоҷикистон, эҷоди фазои рақамӣ барои сармоягузорон, низоми рақамӣ ва ояндаи фаъолияти бонкӣ дар Тоҷикистон, таъмини амнияти бехатарӣ дар низоми бехатарии кишвар, технологияи рақамӣ ҳамчун омили рушди саноати инноватсионӣ дар Тоҷикистон ва таҳкими қонунгузорӣ дар самти рақамикунонӣ ва инноватсия баромад намуда, муҳимияти рақамикунониро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. Дар охир гуфта шуд, ки паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ роҳнамои мушаххаси созандагиҳои кишвар, қадамҳои устувор барои иҷрои ормонҳои баланди миллӣ, нақшаҳои бузурги эҳёи дубораи халқ мебошад. Дилшод Ҳакимзода, Холмаҳмади Давлат, Ахбор. Дар ноҳияи Ҷайҳун бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду аз навсозии иншооти таъиноти гуногун идома дорад. Дар ин замина коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимӣ, бунгоҳҳои саломатӣ, майдону толорҳои варзишӣ ва марказҳои хизматрасонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Исмоили Соҳибназар ва Мусои Нурмуҳаммад доир ба ин мавзӯъ гузориш медиҳанд. Раванди босуботи корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи Ҷайҳун вусъати тоза дошта, марҳила ба марҳила бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинову иншооти гуногуни маъмурӣ, иҷтимоӣ ва истеҳсоливу хизматрасонӣ дар беҳтар гардидани сатҳу сифати некуаҳволии сокинон заминаи мусоид фароҳам оварда истодааст. Сокинону соҳибкорони ободгар дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ баҳри иҷрои саривақтӣ ва бо сифати нақшаи бунёди иншооти ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирандешӣ намуда, раванди зайлро барои боз ҳам ободу зебо ва рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, бахусус муҳайё гардидани ҷойҳои нави корӣ, рушди истеҳсолӣ ва таъмини сатҳу сифати баланди хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ мекунанд. Маркази ноҳияи Ҷайҳун, шаҳраки Дӯстӣ, тай солҳои охир бо қомат афрохтани биноҳои хуштарҳу замонавии таъиноти хизматрасониашон гуногун, аз ҷумла дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, савдову хизматрасонӣ, хонаҳои истиқоматӣ ва чароғону сафолакпӯш гардонидани кӯчаву роҳравҳо барои таъмини шароити хуби кору рӯзгори сокинон имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. Тавре мушоҳида гардид, вобаста ба рушди деҳот ва таҳкими инфрасохтори сайёҳӣ дар ноҳияи Ҷайҳун таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуда, дар ин замина иншооти гуногуни хизматрасонӣ асосан дар шафати роҳҳо ва маркази ҷамоати шаҳраку деҳот бунёд гардида истодааст. Қобили зикр аст, ки баҳри фароҳам овардани шароити мусоиду муосири таҳсил барои насли наврас сол аз сол дар ноҳия иқдомҳои натиҷабахш амалӣ карда шуда, дар ин баробар бо назардошти зиёд гардидани талабот ба ҷойи нишаст, муассисаҳои нав, биноҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ мавриди истифода қарор дода мешаванд, ки дар ин кор ҳиссаи падару модарон ва соҳибкорони маҳалливу дигар нафарони саховатпеша назаррас арзёбӣ мегардад. Имрӯз дар ноҳияи Ҷайҳун як қатор бинову иншоотҳо сохта ба истифода дода шуданд. Чӣ гунае ки имрӯз мо шоҳид гаштем, бинои маориф, ки бо талаботҳои замони муосир сохта ба истифода дода шудааст, ки аллакай кормандони соҳаи маориф дар он ҷо бо як шароити хуб аллакай кори худашонро пеш бурда истоданд. Ва инчунин мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати ноҳияи Ҷайҳун талош карда истодааст, ки то ҷашни 35-солагӣ ҳама он бинову иншоотҳое, ки ба нақша гирифта шудааст, сохта ба истифода бидиҳад. Ва инчунин ҳаракат менамоем, ки дигар корҳое, ки аз пеш меоянд, барои ободонии ноҳия саҳми арзандаи худро гузорем. Сокинони заҳматқарину ободгари ноҳияи Ҷайҳун бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва азми қавии ватандорӣ ният доранд, ки минбаъд низ дар ҳама самту соҳаҳо софдилона меҳнат карда, тавассути боз ҳам баланд бардоштани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ ва вусъати иқдомҳои созандагиву бунёдкорӣ саҳми арзандаи худро дар ободонии як гӯшаи меҳан гузоранд. Исмоил Соҳибназарён, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Ҷайҳун, Ахбор. Дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои муайяншуда дар баробари сохта ба истифода додани иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ, таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ низ дар меҳвари фаъолияти мақомоти маҳал қарор дорад. Соли гузашта ин раванд дар 12 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия тақвият ёфт. Гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. Ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тадбирҳои созандагию ободонӣ марҳила ба марҳила амалӣ гардида, дар асоси нақшаи таҳрезишуда дар баробари бунёду навсозии даҳҳо иншоот дар маркази ноҳия ҳамзамон ба рушди инфрасохтори деҳот таваҷҷӯҳ бештар аст. Амалӣ гардидани иқдому ташаббусҳои созанда дар деҳоти ноҳия имкон медиҳад, ки мушкилоти иҷтимоии аҳолӣ саривақт бартараф ва зиндагии шоиста фароҳам оварда шавад. Ба ин муносибат имрӯзҳо дар деҳоти ноҳия бо саҳмгузории мақомоти маҳал ва соҳибкорони ташаббускору созанда бунёди иншооти ҳаётан муҳим идома дорад. Ҳамзамон дар раванди вусъат ёфтани тадбирҳои ободонӣ роҳҳои маҳаллӣ низ таъмиру навсозӣ гардида, ҷиҳати таъмин бо қувваи барқ ва оби нӯшокию полезӣ корҳои муҳиму калонҳаҷм иҷро карда мешавад, ки дар ин радиф мавриди амал қарор гирифтани нақшаҳои созандаи сокинони деҳаи Зарбоғи поёни ҷамоати деҳоти Ёва намунаи ибрат аст. Соли гузашта бо саҳми аҳолӣ бештар аз 2 километр роҳи асосии деҳа мунфарш карда шуд. Имрӯзҳо бошад, сокинон дар сарҷамъӣ бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ бо насби трансформатор, пояҳои оҳану бетонӣ сифати барқрасониро беҳтар намуда, ҳамзамон тадбирҳои марбут ба чароғонкунӣ ва сабзу хуррамгардониро вусъат мебахшанд. Дар ин ҷо хеле сарҷамъона шуда барои ободии деҳа, барои диёр, ҳамчунин барои 35-солагии истиқлолияти Тоҷикистон роҳҳои асфалтпӯш кардем ва барои беҳтар шудани қувваи барқ 14 адад пояҳои оҳани бетонӣ насб карда шуда ва ба як адад истгоҳи трансформаторӣ монда шуд. Барои сарсабз шудани кӯчаҳо дар ду тараф дарахтонӣ ҳамеша сабз шинонда шуданд. Вусъат ёфтани корҳои созандагию ободонӣ дар деҳаи Зарбоғи поён далели он аст, ки мардум сарҷамъу муттаҳиданд ва ҷиҳати бунёди иншоот фаъолнокӣ нишон медиҳанд ва дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат, хоса сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, диёри худро ободу зебо менамоянд. Дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз соли 2022 шурӯъ гардид, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 1515 иншооти таъиноти гуногун баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва ин нишондиҳанда то моҳи сентябри соли 2026 ба 2015 адад баробар мешавад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Ахбор. Дар шаҳри Ваҳдат дар заминаи татбиқи ҳадафу барномаҳои давлатӣ ба мукаммалгардонии инфрасохтори соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хос равона карда мешавад. Бо саҳми сокинон дар деҳаи Андигон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33 5 синфхонаи нав ва майдончаи муосири варзишӣ бунёд карда шуд. Идомаи матлаб дар гузориши Маҳмадалӣ Абдукарим ва Шаҳбоз Ғуломзода. Кормандони раёсати маорифи шаҳри Ваҳдат ҷиҳати дар амал татбиқ намудани нишондодҳои паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои судмандро роҳандозӣ намуда, дар баробари таҷдиду навсозӣ намудани муассисаҳои томактабию таълимӣ ҳамчунин бунёди иншооти нави соҳаи маорифро ривоҷ медиҳанд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33 деҳаи Андигон аз зумраи он иншооти таълимӣ мебошад, ки давоми як соли охир дар ин муассиса навгониҳои зиёд ба назар мерасанд. Бунёди 5 синфхонаи нав дар шафати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33, ки бо иқдом ва саҳмгузории ҷавонони меҳандӯсти деҳа давоми 5 моҳ сохта мавриди истифода қарор дода шударо омӯзгорону хонандагони ин муассисаи таълимӣ армуғони тоза аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои худ арзёбӣ менамоянд. Дар як муддати кӯтоҳ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ватандӯсти деҳаи Андигон, падарону бародарони мо хонандагон, ки солҳои қабл муассисаи таълимиро хатм намуда, бо сабаби норасоии синфхонаҳо 5 синфхонаи таълимӣ дар ду баст бо 250 ҷойи нишаст сохта ба истифода доданд. Бо саҳми ҷавонони соҳибкори деҳаи Андигон дар баробари бунёд намудани 5 синфхонаи зебою барҳаво, ҳамчунин тамоми синфхонаҳои муассисаи таълимӣ бо таҷҳизоти нави таълимӣ ва мизу курсии нав муҷаҳҳаз гардонида шуд. Варзишгоҳи шафати муассисаи таълимии рақами 33 имрӯз ҷойи доимӣ барои машқу тамрин ва солимгардонии наврасону ҷавонон гардидааст. Навсозию мутобиқ ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ намудани варзишгоҳи мактабӣ ҳам аз ҷониби мардони саховатманд ва аҳли ҷомеаи деҳаи Андигон ба сомон расонида шудааст. Дар баробари бунёди чунин синфхонаҳои наву барҳаво, айни замон муассисаҳои томактабии раёсати маорифи шаҳри Ваҳдат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр таҷдиду навсозӣ гардида истодаанд. Муассисаи томактабии рақами 4 маркази шаҳр, ки соли 1960 сохта шуда ба навсозӣ ниёз дошт, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат дар муҳлати муайянгардида пурра таъмиру таҷдид карда шуд. Айни замон дар кӯдакистони Нилуфар 340 нафар дар 10 гурӯҳ ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. Роҳбарияти муассисаи томактабӣ рақами 4 бо мақсади дар амал татбиқ намудани нишондодҳои паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ ва бозомӯзии тарбиятгирандагон тадбирҳои судмандро роҳандозӣ менамоянд. Айни замон дар муассисаи томактабии рақами 4 раёсати маорифи шаҳри Ваҳдат барои забономӯзии кӯдакон 3 гурӯҳи омӯзишии забони русӣ ва 2 гурӯҳи омӯзиши забони англисиро ба роҳ мондаанд. Тарбиятгирандагон бо шавқу рағбати зиёд дар кӯдакистони рақами 4 шаҳри Ваҳдат дар баробари омӯзиши забони давлатӣ ҳамчунин забонҳои русию англисиро аз бар менамоянд. Маҳмадалӣ Абдукарим, Шаҳбоз Ғуломзода, Ваҳдат, Ахбор. Тадбирҳои ободонӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо роҳандозии нақшаҳои мукаммал татбиқ мешаванд, ки натиҷаҳои назаррасро соҳиб аст. Аммо то ҳол ҳастанд шаҳраку деҳоте, ки дар раванди беҳдошт комилан бепарво буда, дар ҳудуд ҳолати баъди санитариву эпидемиологӣ фарогир аст. Ҳолати ташвишовар дар ҷамоати деҳоти Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ мушоҳида гардид. Ҳадафҳои рушд дар ҳудуди ҷамоати Чоргултепа низ мавҷуд аст, аммо дар шакли ҳисобот ва маълумоти оморӣ. Дар асл вазъи ташвишовар дар тамоми бахшҳо, аз ҷумла шурӯъ аз низоми коммуналӣ то истифода нагардидани мақсадноки заминҳо мушоҳида мешавад, ки барои ҳалли онҳо танҳо масъулият зарур аст. Фахриддини Муҳаммадюсуф ва Меҳрӯзи Ҷумъа ҳолати воқеиро шарҳ медиҳанд. Солҳои рушди деҳот, вусъати корҳои ободониву сабзкорӣ, беҳдошти маҳалли зист ва таъмини шароит барои мукаммалсозии инфрасохтор аз ҳидоятҳоест, ки баҳри некаҳолии мардум пайваста суръат мегирад. Аммо дар иҷрои он, ки самараи нек хоҳад дод, на ҳама вақт масъулият эҳсос мешавад. Ҷамоати деҳоти Чоргултепа, деҳаи Чорсу. Ин ҳудуд марбут ба ноҳияи Рӯдакӣ аст, ки на дуртар аз шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. Аз рӯи иттилои масъулин, дар ин ҷамоат тадбирҳои ободониву созандагӣ пайваста роҳандозӣ мешавад, аммо ҳолати воқеӣ баёнгари комилан вазъи дигар аст. Рисолати мақомот ва ё масъулияти сокинон вобаста ба ҳолати бади санитарӣ, ки бо тӯдаи партовҳо мушоҳида мешавад, иҷрои ӯҳдадориҳо дар ободии маҳал бар дӯши ҳамдигар вогузор мешавад. Зиҷӯе ки хурди аз он оби пок, нашояд фикандан дар он сангу хок. Эҳтимол дарёи Элок чун манбаи обӣ истифода нагардад, аммо ифлоссозии он низ набояд бошад, зеро покизагӣ асоси ирода ва имони инсон аст. Мушоҳидаи чунин вазъият дар деҳаи Чорсӯи ҷамоати Чоргултепа комилан аз бемасъулиятӣ дарак медиҳад. Аз рӯи иттилои сокинон, чунин вазъият, яъне бо партовҳо пур кардани гирду атроф, хоса соҳили дарёи Элок, бо дар назардошти набудани нуқтаи хоси партовгузорӣ ба вуҷуд омадааст. Гурӯҳи эҷодӣ дар ин ҳудуд сокинонеро мушоҳида кард, ки бо бемасъулиятии зиёд ва бетарафӣ озодона партовгузорӣ менамуданд. Ин гуна ҳолатҳо бо роҳнамоии волидайн аз ҷониби кӯдакону наврасон низ мушоҳида мешавад. Бар ивази чунин рафтор хуб мебуд волидайн фарзандони худро ба дӯст доштани табиат ва ободу зебо, хоса ҳифз намудани он роҳнамоӣ мекарданд. Аммо маълум аст, ки дар волидайн низ ин гуна эҳсосот умуман вуҷуд надорад. Вобаста ба ҳолати мазкур ба масъулини идораи ҷамоат низ муроҷиат сурат гирифт, аммо бо вуҷуди набудани роҳбари асосии ин ниҳод бепарвоӣ эҳсос шуд. Чунин вазъи бади санитариву эпидемиологӣ дар ҳудуди ҷамоати Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ дар баробари масъулини идораи ҷамоат аз амал накардани ниҳодҳои марбута, хусусан намояндагии сохторҳои санитариву эпидемиологӣ ва ҳифзи муҳити зист дарак медиҳад. Шояд ин гуна мақомҳо дар ноҳияи Рӯдакӣ умуман вуҷуд надорад. Дар акси ҳол мушоҳида дигар хоҳад буд. Ҳолати бад, ки бо вайрон кардани талаботҳои экологӣ сурат мегирад, ҳатто аз ҷониби сокинон ошкорона амалӣ мешавад. Авҷи бемасъулиятӣ. Чунин рафтор аз паст будани маърифат ва бадахлоқии ин афрод дарак медиҳад, ки ҷавобгариро дар пай дорост. Истифодаи мақсадноки замин, таъмини фаровонҳосилӣ ва захираи маводи озуқа ин ҳама аз ҳидоятҳоест, ки пайваста суръат мегирад ва тарғибу ташвиқ мешавад. Дар ҳоли риоя ва иҷрои роҳнамоиҳо дар таъмини амнияти озуқаворӣ, ки аз ҳадафҳои стратегӣ санг гузошта хоҳад шуд, ки ба завқ ва масъулиятшиносӣ вобаста мебошад. Дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ гӯё заминҳои кишт самаранок истифода мегарданд, аммо ин гуна заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии назди шоҳроҳ, ки ба чашми ҳар роҳгузар мерасад, бозгӯи ҳолати дигар аст. Ҳамакнун бо такя ба роҳнамоиҳо ва дарки афзалияти муроҷиатҳои пайваста меҳнати шабонарӯзӣ тақозо мешавад, ки натиҷаи онро вақт нишон медиҳад. Фахриддини Муҳаммадюсуф, Меҳрӯзи Ҷумъа, Ахбор. Импланти нав чипи нейролинкӣ аллакай ба сеюм нафар фаъол карда шуд. Чипки мазкур барои барқарорсозии ҳаракат ва фаъолнокии бадани шахсони имконияташон маҳдуд тарҳрезӣ гаштааст. Силоҳбадастон ба як деҳаи штати Дарфуни шимолии Судон ҳамла карданд. Дар натиҷа 18 нафар ба ҳалокат расида, 5 каси дигар ҷароҳат бардошт. Шарҳи бештари хабарҳо аз хориҷи мамлакат. Беш аз 11 ҳазор сокини шаҳри Лос-Анҷелеси штати Калифорния Иёлоти Муттаҳидаи Америка, ки дар натиҷаи сӯхтори шадид ба ҷойҳои дигар кӯч баста буданд, ба манзилҳои худ баргаштанд. Таври агентии иттилоотӣ ТАСС хабар медиҳад, ҳукуматдорони маҳаллӣ баъди ба эътидол омадани вазъият ва хомӯш гардидани сӯхтори ҷангал дар баъзе минтақаҳо иҷозаи ворид шудани сокинонро доданд. Ёдовар мешавем, ки сӯхтори ҷангал дар шаҳри Лос-Анҷелес рӯзи 7 январ оғоз гардида, ҳазорҳо иншооти маишиву маъмуриро хароб намуд. 27 нафар ба ҳалокат расида, садҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Дар минтақаи кӯҳии қисми шарқии Ҷумҳурии Қазоқистон барфбод ва яхбандии шадид мушкилиҳои коммуналиро пеш овард. Гуфта мешавад, ки бориши барф давоми 2 рӯз пай дар пай идома дошта, ҳаракати воситаҳои нақлиёт қисман манъ карда шуд. Ҳамчунин дар шаҳр эҳтимоли ба амал омадани тӯфон низ пешбинӣ шудааст. Барои тоза намудани барф ва барқарорсозии корҳои коммуналӣ кормандони соҳаи марбута равона гаштаанд. Дар Тайван бо қувваи 6,4 балл заминларза ба амал омад, ки боиси захмӣ шудани 15 нафар гардид. Ҷунбиши қишри замин 53 километр дур аз минтақаҳои қисми шимолу шарқии шаҳри Тайнан, воқеъ дар умқи 20 километр дар зери замин ба қайд гирифта шудааст. Бар асари заминларзаи шадид даҳҳо манзили истиқоматӣ қисман зарар диданд. Дар робита ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. Ҳамчунин офати табиӣ хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям ва чанд пули нақлиётгардро хароб кард, ки ҳолати пешомада боиси қатъ шудани ҳаракати нақлиёт ба чанд минтақаи аҳолинишин гардидааст. Барои бартараф намудани оқибатҳои заминларза кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. Силоҳбадастон ба як деҳаи штати Дарфури шимолии Судон ҳамла карданд. Дар натиҷа 18 нафар ба ҳалокат расида, 5 каси дигар ҷароҳат бардошт. Ба маълумоти шоҳидони ҳодиса, ҷинояткорон аз яроқи вазнини ҷангӣ минтақаҳои гуногуни штати мазкурро ҳадаф қарор доданд. Хизматчиёни ҳарбӣ иброз медоранд, ки қаблан дар минтақаҳои шимолу шарқии Судон зимни гузарондани амалиёти зидди террористӣ беш аз 40 силоҳбадастро безарар гардонида буданд. Аз соли 2023 то кунун дар Судон бар асари ҳамлаҳои гурӯҳҳои силоҳбадаст 29683 нафар ба ҳалокат расида, зиёда аз 14 миллион каси дигар маҷбур шуданд, ки манзилҳои истиқоматиашонро тарк намуда овора шаванд. Импланти нави чипи Нейралинк аллакай ба сеюм нафар фаъол карда шуд. Чипи мазкур барои барқарорсозии ҳаракат ва фаъолияти бадани шахсони маъюб тарроҳӣ гаштааст. Чипи Нейралинк тавассути импулсҳои электрикӣ ба беморон ва маъюбон ҳаракати дубора ва фаъолияти асабии комилро таъмин менамояд. Ба иттилои мутахассисони ширкат, чипи мазкур ба майнаи сари инсон пайваст мегардад ва тӯли соли мазкур 30 нафари дигар бо чунин имплантҳо дастрасӣ хоҳанд дошт. Дар Ҷумҳурии Гурҷистон паҳншавии бемории зукоми мавсимӣ ба қайд гирифта шудааст. Вобаста ба ин аз сокинону сайёҳон даъват карда шудааст, ки аз ниқобҳои муҳофизатии тиббӣ истифода баранд ва аз гаштугузор кардан дар ҷойҳои серодам худдорӣ намоянд. Ба маълумоти кормандони соҳаи тиб, бештари сироятшудагони бемории зуком пиронсолон ва кӯдакон мебошанд. Табибон ба сокинон тавсия медиҳанд, ки ҳангоми сироят шудан ба бемории зуком ба худтабобат кардан машғул нашаванд ва сари вақт ба бунгоҳҳои тиббӣ муроҷиат кунанд. Нишонаҳои гирифтор шудани инсон ба бемории зуком ин баланд гардидани ҳарорати бадан, дарди гулӯ ва сар мебошад. Одатан авҷ гирифтани бемории зуком дар моҳи январ ва феврал мебошад, зеро дар ин моҳҳо якбора сард ва гарм шудани ҳарорати ҳаво ба авҷ гирифтани ҳар гуна вирусҳо боис мегардад. Дар робита ба ин мутахассисони соҳаи тиб барои коҳиш додани ҳолатҳои нави сироятёбӣ сокинонро аз ин вирус эм мекунанд. Ба иттилои мақомдорон, дар ҳолати боз ҳам авҷ гирифтани бемории зуком фаъолияти боғчаҳои кӯдакона қатъ карда мешаванд. Дар агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба эълон намудани мораторий ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ва солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардидани солҳои 2025-2030 ҳамоиш баргузор гардид. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Дилшод Ҳакимзода. Дар агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба омӯзиши нуктаҳои паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ҳамоиш доир гардид. Воқеан, паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ дастурест, ки ҳар яки моро ба ояндаи дурахшон бо азму ирода ва ташаббусҳои созанда таҳрик мебахшад. Аз ин рӯ ҳар яки моро зарур аст, ки пайи амалигардии иқдомҳои дурбинонаи пешвои миллат камари ҳиммат бандем ва нуктаҳои асосии паёмро сармашқи кори худ қарор диҳем. Гуфта шуд, ки дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ бо дар назардошти рушди минбаъдаи иқтисоди мамлакат дастгирии соҳибкорӣ дар мади аввал гузошта шуд, ки дар натиҷа дар давоми 2 сол, яъне то 1 январи соли 2027 ба ҳама намуди санҷишҳо мораторий эълон гардид. Вобаста ба ин фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон намудани мораторий ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ аз 10 январи соли 2025 ба тасвиб расид. Албатта, Ин дастгирии давлатӣ нисбат ба бахши хусусӣ тамоми ниҳодҳои дахлдорро ҷиҳати дар амал татбиқ намудан водор менамояд. Дар баробари ин дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ бо дар назардошти ба инобат гирифтани пешрафти ҷомеаи муосир ва истифодаи технологияҳои иттилоотӣ солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шуд ва ин тақозо менамояд, ки тарзу усулҳои корбарӣ ба талаботи замони муосир баробар карда шавад. Баён гардид, ки кормандони Агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро чун роҳнамо сармашқи фаъолияти худ қарор дода, барои амалӣ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат бо тамоми ҳастӣ ҷидду ҷаҳд менамоянд. Дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба масъалаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар кӯдакистонҳои ҳудуди вилоят, рушди зеҳнии наврасон ва дар рӯҳияи хештаншиносӣ ба камол расонидани онҳо таваҷҷӯҳи хос равона гардида, курсҳои омӯзишӣ ташкил карда шудааст. Гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. Дар маркази инкишофи кӯдакони синни томактабии Сафинаи дониш воқеъ дар шаҳри Хоруғ ҳамарӯза субҳи барвақт нахуст суруди миллӣ садо дода мешавад. Суруди миллиро кӯдакон бо маҳорати баланд ба иҷро расонида, сипас дар гурӯҳҳои худ, ки дар онҳо машғулиятҳои гуногун бо забони тоҷикиву русӣ ва англисӣ баргузор мегарданд, бо барномаи муқаррарӣ оғоз менамоянд. Бояд гуфт, ки маркази инкишофи кӯдакони синни томактабӣ чун ҳама гуна чунин муассиса насли хурдсолро ба таълиму тарбияи аввалия фаро мегирад. Таълиму тарбияи томактабӣ раванди мақсадноке аст, ки қобилият, шавқу рағбат, хусусиятҳои ҷисмонӣ, равонӣ, зеҳнӣ ва фарҳангии кӯдакони синни томактабиро инкишоф дода, ба оила, падару модар дар таълиму тарбияи кӯдакон, инчунин омода намудани онҳо ба таҳсил дар муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумӣ мусоидатгузор мебошад. Лозим ба қайд аст, ки кӯдакони мамлакат ҳамвора таҳти ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат ва ҳукумати мамлакат қарор доранд ва ин ҳаст, ки ҳатто дар паём ҳуҷҷати муҳими ояндасози мамлакат низ бобати насли наврас ибрози андеша баён карда шуд. Дар паём аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон махсус таъкид бар он шуд, ки дар шароити рушди босуботи ҳамкориҳои байналмилалӣ талабот ба мутахассисоне, ки забонҳои хориҷӣ, махсусан русӣ ва англисиро хуб медонанд, рӯз ба рӯз меафзояд. Бинобар ин зарур аст, ки омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз зинаи таҳсилоти томактабӣ баро монда шавад. Инчунин таъкид бар он шуд, ки дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои фарогирии 50% кӯдакони синну соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ баро монда шавад. Насли хурдсоли имрӯза дар зери таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад ва ман инро бори дигар дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон эҳсос намудам. Дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне пешвои муаззам, чунин суханҳо гуфтанд: муассисаҳои томактабӣ бояд бисёртар сохта шаванд. Яъне ҳар як кӯдак ва ҳар як хурдсол бояд аз чунин муассисаҳои томактабӣ дастрасии пурра дошта бошанд. Равиши ҳар як кӯдак бояд аз синни томактабӣ дар сатҳи баланд бошад, яъне забонҳои хориҷӣ ва забони давлатиро омӯзонанд. Бояд гуфт, ки омӯзгорон ва мураббиҳои маркази инкишофи кӯдакони синни томактабии Сафинаи дониш ин нуқтаҳои калидии паёми президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ қарор доданд. Беҳтарин мутахассисон дар марказ ба кор ҷалб карда шуданд, зеро ба хубӣ дарк доранд, ки таълиму тарбияи аввалияи насли ояндасози ҷомеаро бар дӯш доранд ва ташаккули нахустфаҳмишҳои шахсият, гузоштани замина барои таълимгирии минбаъдаи кӯдакон дар дасти онҳо мебошад. Муассисаи томактабии Сафинаи дониш 15 июни соли 2022 фаъолияти худро оғоз намуд. Ҳадафи асосии марказамон яъне баланд бардоштани сифати таълимии томактабӣ. Маркази мо на чандон калон аст, лекин дар маркази мо фақат шароит ба 80-90 кӯдакон муҳайё кардем. Ман ният дорам, ки бо илҳом аз суханони пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази дигари инкишофи томактабиро ташкил намоям. Пешбурди фаъолияти чунин марказҳои инкишофи кӯдакони томактабӣ дар доираи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таълиму тарбияи томактабӣ, ки соли 2021 қабул гардидааст, ба роҳ монда шуд. Талаботи асосии он тарбияи кӯдакони синни томактабӣ дар рӯяи эҳтиром ба арзишҳои фарҳангию миллӣ, муҳаббат ба ватан, ба муҳити зист мебошад. Дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва кӯдакистонҳои шаҳри Хуҷанд курсҳои алоҳидаи омӯзишӣ ташкил шудааст. Омӯзгорони пуртаҷриба ба хонандагон ва тарбиятгирандагон дар навбати аввал забонҳои русӣ ва англисиро меомӯзонанд. Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ гузориш медиҳанд. Таи солҳои охир рушди зинаи таҳсилоти томактабӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор гирифта, дар ин давра дар шаҳри Хуҷанд дар заминаи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиёда аз 20 кӯдакистони нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки бо муҳайё намудани шароит ва имконияти мусоид сол ба сол фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ бештар гардид. Ҳоло дар шаҳри Хуҷанд 47 муассисаи томактабӣ фаъолият доранд, ки дар онҳо наздик 12 ҳазор нафар кӯдакон ба таълиму тарбият ҷалб шуданд ва фарогирии кӯдакон ба кӯдакистонҳо 64,5%-ро дар бар мегирад. Ва боз дар шаҳри Хуҷанд сохтмони 3 муассисаи томактабӣ идома дорад, ки дар оянда барои фарогирии 1000 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия шароит фароҳам мегардад. Муҷаҳҳазсозии кӯдакистонҳо бо аёният ва воситаҳои техникӣ низ аз ҷумлаи тадбирҳоест, ки ҳамасола дар доираи нақша чорабиниҳо бо мақсади беҳтар намудани шароити таълиму тарбия амалӣ карда мешавад ва ин тадбир дар инкишофу қобилияти ҷаҳонбинии кӯдакон мусоидат мекунад. Бино ба таъкиди мураббияҳои кӯдакистони рақами 25 шаҳри Хуҷанд, ҳоло 382 нафар кӯдакони муассиса дар баробари дар шароити хуб таълим гирифтан барои 6 гурӯҳи кӯдакон дар баробари забони тоҷикӣ машғулиятҳо бо забонҳои русию англисӣ роҳандозӣ намуданд. Дар паёми навбати худ сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон якчанд маротиба қайд намуданд, ки кӯдакистон зинаи аввали таълиму тарбия мебошад. Яке аз барномаи миллии омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ мебошад, ки барои солҳои 2015 ва 2030 қабул гардидааст, онро мо дар кӯдакистон ҷорӣ намудаем. Ин барнома ва суханҳои ҷаноби олӣ моро водор месозад, ки боз ҳам таълиму тарбияро дуруст ба роҳ монда, кӯдаконро дар рӯҳияи зебопарастӣ, ватандӯстӣ, инсондӯстӣ, хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ таълиму тарбия намоем. Дар кӯдакистонҳои шаҳри Хуҷанд машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, барои таълиму тарбияи кӯдакон мураббияҳои соҳибтаҷриба ба кор ҷалб гардиданд. Дар муассисаи томактабии рақами 13 шаҳри Хуҷанд гурӯҳи алоҳида иборат аз 25 нафар кӯдакон ташкил шудааст. Аз рӯи таҷрибаи мураббияи кӯдакистони рақами 13, омӯзгори забони англисӣ аз факултети забонҳои хориҷии Донишгоҳи давлатии Хуҷанд тариқи аёният, расмҳо, луғат, нутқи гуфтугӯии кӯдаконро забони англисӣ омӯзиш медиҳанд ва раванди аз худкунӣ, бартарӣ доштан ё тарзи омӯзониданро санҷида, аз рӯи он натиҷаҳоро муайян карда, бо дар назаргирии қобилияти кӯдакон маводи таълимӣ, дастурамал таҳияву пешниҳод менамоянд, то дар оянда чунин тарзи омӯзиш дар муассисаҳои томактабӣ ба роҳ монда шавад. Дар кӯдакистон ҳамзамон омӯзиши забони русӣ низ ба роҳ монда шуда, маҳорату малакаи забондонии мураббияи кӯдакистон, омӯзонидани кӯдакон бо бозиҳо, аёниятҳо ва методи нав мувофиқ ба барномаи таълимӣ самари бештар ба бор овардааст. Дар гурӯҳи худ, ки бо забони русӣ машғулиятҳое ки ман мегузаронам, кӯдакони мо аллакай байни худ муошират мекунанд, калимаҳои зиёде медонанд, бисёр шеъру сурудҳои бо забони русӣ қироат кардаанд ва фикри худро баён карда метавонанд бо забони русӣ. Шароити мусоиди муҳайё гардида дар муассисаҳои томактабии шаҳри Хуҷанд имконият медиҳад, ки кӯдакон шурӯъ аз зинаи аввали таҳсилот бо бартарият ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. Дар гимназияи рақами 1 шаҳри Хуҷанд дар баробари муҳайё будани шароити хуби таълим, хонандагони синфҳои ибтидоӣ аз ҷиҳати забондонӣ, ҷаҳонбинӣ ва сатҳи аз худкунии фанҳои таълимӣ натиҷаи назаррас доранд ва ин натиҷаҳо аз омӯзиши хуб дар кӯдакистонҳо сарчашма мегирад. Аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман эълон гардид ва дар номинатсияи дизайн иштирок намуда бо ҳамроҳи устод Дадобоева Дилафрӯз ҳунарҳои мардумии худро пешниҳод намуда ва сазовори диплом гардидам. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Хуҷанд дар соли таҳсили 2023-2024 3 нафар хонандаи муассиса дар озмунҳои илм, фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ ҷои сеюмро сазовор шуданд ва як нафар хонандаи муассиса дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман лаёқати баланд нишон додааст. Дар муассиса баробари таваҷҷӯҳ ба муҷаҳҳазгардонии синфхонаҳои равияи фанҳои дақиқ, омӯзиши фанҳои таълимӣ, дар синфхонаи алоҳида дарси технологияи меҳнат, хонандагон ҳунарҳои миллӣ, дӯзандагиро меомӯзанд. Ташкили дарсҳо бо аёнияту воситаҳои таълим дар муассисаҳои таълимӣ ва баргузории маҳфилу машғулиятҳои гуногун дар муассисаҳои томактабии шаҳри Хуҷанд ва муассисаҳои таълимӣ баёнгари он аст, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ташаккули қобилияти зеҳнии кӯдакону наврасон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамояд ва ин тадбирҳо барои рушди кӯдакону наврасон муҳити солими инкишофро фароҳам меорад, то дар оянда мутахассисони донандаи забонҳои хориҷӣ, илмҳои дақиқ бо ҷаҳонбинии васеъ ба камол расанд. Тибқи маълумоти Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ, дар ҷаҳон беш аз 2 миллиард нафар ба бемории фарбеҳӣ гирифтор мебошанд. Ҳамасола наздики 2 миллиону 500 ҳазор нафар аз ин беморӣ ба ҳалокат мерасанд. Мутахассисон сабаби асосии гирифторшавӣ ба ин бемориро аз меъёри арзёбӣ гардида зиёд истеъмол намудани ғизо, беҳаракатӣ ва зиёд нӯшидани обҳои газнок медонанд. Шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи Зоир Насруллозода. Тибқи маълумоти Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ, дар ҷаҳон 2 миллиард нафар ба ин беморӣ гирифтор буда, ҳамасола наздики 2 миллиону 500 ҳазор нафар аз ин беморӣ ба ҳалокат мерасанд. Мутахассисони соҳаи тиб сабаби асосӣ ба бемории фарбеҳшавӣ гирифтор шуданро дар андоза ва реҷаи муайян надоштани вақти хӯрокхӯрӣ медонанд. Аз ҳад зиёд истеъмол намудани хӯрокҳои серравғану тезтайёр ва дар ин баробар камҳаракат будан омили асосии гирифторшавӣ ба бемории мазкур мебошад. Фарбеҳӣ гуфта мо дар назар дорем дар зери пӯст ҷамъ шудани миқдори зиёди равған ва инчунин дар узвҳои дохилии шахс ҷамъ шудани миқдори зиёди равған мебошад, ки яке аз сабаби пайдо шудани бемориҳои узвҳо мегардад. Фарбеҳӣ дар навбати худ пеш аз ҳама оварда мерасонад ба бемориҳои системаи дилу рагҳо, яъне фишорбаландӣ, бемории ишемияи дил ва инчунин сактаи дил ё сактаи майнаи сар оварда мерасонад. Ва дуюмин беморие, ки сабабаш ин фарбеҳӣ мебошад, ин бемории диабети қанд мебошад, ки ҳангоми гирифтор шудан ба ин беморӣ шахс ба хатарҳои зиёде дучор мегардад. Оқибатҳои бемории фарбеҳшавӣ бениҳоят хатарнок буда, дар навбати худ диққати ҷиддиро талаб менамоянд. Аз ин рӯ бояд фаромӯш накард, ки табиби ҳар як шахс худи ӯст. Новобаста аз оне, ки роҳҳои табобати бемории фарбеҳшавӣ аз ҷониби мутахассисони соҳаи тиб мавриди омӯзиш қарор доранд, ҳар як шахсро мебояд, ки миқдори муайян гардидаи истеъмоли ғизо, ки дар як шабонарӯз аз 1800 то 2400 калорияро ташкил медиҳад, риоя намоянд. Пешгирии бемории фарбеҳӣ ин барои шахс на он қадар мушкил ҳаст. Се принсипи асосиро шахси фарбеҳ метавонад, ки риоя кунад. Якум, ба меъёри муқаррар гардида истеъмол намудани ғизо, кам кардан ё даст кашидан аз хӯрокҳои серравған. Дуюм, иҷро намудани корҳои ҷисмонӣ ё ин ки пиёда гаштан. Сеюм принсип ин дар вақташ истироҳат намудан, ки ин хело нақши муҳимро дар пешгирии фарбеҳӣ мебозад. Тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи тиб, ҳар як шахс барои нигоҳ доштани вазъи саломатии худ бояд дар як шабонарӯз аз 2000 то 10 000 қадам занад. Аз ин ҷост, ки пиёдагардиро омили соддатарини нигоҳдории саломатӣ медонанд, ки риояи он ҳатмӣ арзёбӣ мегардад. Ҳамагонро мебояд, ки барои гирифтор нашудан ба бемории фарбеҳшавӣ бисёр бодиққат ва ҷиддӣ бошанд, зеро пешгирӣ беҳ аз табобат аст. Бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ, кишоварзони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ҷамъоварии картошка ва дигар навъи зироати кишоварзиро сари вақт анҷом дода, заминҳои корамро шудгор карданд. Хоҷагидорон қисми муайяни маҳсулотро ба фурӯш бароварда, боқимондаашро захира карданд. Далери Бозор ва Фарҳоди Раҳмат гузориш медиҳанд. Шуғли асосии сокинони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ кишоварзию чорводорӣ, алалхусус картошкапарварӣ буда, иқлим ва обу хоки мусоиди ноҳия имконият фароҳам овардааст, ки саҳмдорони хоҷагиҳо ҳамасола вобаста ба талабот ҳосилнокии ин навъи зироатро зиёд намоянд. Ба иттилои масъулини соҳа, имсол хоҷагиҳо аз як гектар тавонистанд зиёда аз 350 сентнери ҳосили картошка ба даст оваранд. Тавассути ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида, таъмини саривақтии нуриҳои органикӣ, кишту парвариши анвои нав ва ба иқлими минтақа мусоиди тухмиҳо кишоварзони ноҳия соли гузашта зиёда аз 130 ҳазор тонна картошка истеҳсол карданд. Хоҷагии Сафар Наврӯзови деҳаи Сабағи ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ аз хоҷагиҳои калонтарини картошкапарвари ноҳия ба шумор рафта, зиёда аз 250 гектар заминҳои ҳосилдеҳи ба ин самти кишоварзӣ нигаронидашударо дорад. Соли гузашта деҳқонони хоҷагӣ ҳосили фаровон ба даст оварда, ин маҳсулоти зарурии ғизоиро феълан барои дар мавридҳои зарурӣ ба бозорҳои мамлакат пешниҳод намуданд, дар анборхона ва заминканҳои саҳроӣ ба миқдори зарурӣ захира намуданд. Ҳамин гуна тӯдаҳо, ки дар наворҳо дида мешаванд, услуби хоси захираи саҳроии картошка ба шумор меравад, ки солҳои охир миёни деҳқонони минтақа маъмул гардидааст. Ба гуфти худи кишоварзон, чунин усули захира ба он боис мегардад, ки маҳсулот ҳатто то ба мавсими кишти баҳорӣ тару тоза нигаҳдорӣ шавад. Тарзи нигаҳдории картошка дар даруни замин, хок, селофан, барг, бо дамбурош хок то 30 градус хунукиро тохта бурад. Ин боис мешавад, ки ҳосили деҳқонон беталаф нигаҳдорӣ мешавад ва дар ҳолатҳои зарурӣ ба бозорҳои кишвар пешниҳод карда мешавад. Ба иттилои деҳқонони минтақа, дар ҳама хоҷагиҳо феълан миқдори зарурии картошкаи хушсифат захира гардидааст ва ин омил гувоҳи он аст, ки деҳқонон тавассути сари вақт барои мондани корҳои кишоварзӣ воқеан ҳам ҳосили хубу фаровон ба даст оварданд. Далери Бозор, Фарҳоди Раҳмат, ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ, Ахбор. Дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо мақсади тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ гардиданд. Нақшаи ин аст, ки дар муҳлати пешбинӣ гардида 47 километр каналу заҳкашҳо тоза карда шаванд. Инчунин дар зиёда аз 2140 гектар заминҳои ноҳия яхобмонӣ гузаронида шудааст. Гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. Ҷиҳати амалигардонии дастуру супоришҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмин намудани фаъолияти устувори соҳаи кишоварзӣ, баланд бардоштани маданияти истифодабарии замин, афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ барои амалисозии ҳадафҳои созанда дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ тозанамоии заҳбуру заҳкашҳо идома дорад. Тоза кардани ҷӯю заҳкашҳо пеш аз ҳама дар беҳдошти ҳолати мелиоративии замин мусоидат менамояд. Масъулини идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ фаъолияти кории худро мувофиқи тақозои замон ба роҳ монда, ба тоза кардани каналу заҳкашҳо талош намуда истодааст. То имрӯз 17 километр ҷӯю заҳкашҳоро тавассути техникаи мавҷуда тоза намуда, ин раванд бо маром идома дорад. Таъкид гардид, ки аксари заҳкашҳо солиёни зиёд тоза нагардида буданд. Имрӯз масъулин тасмим гирифтанд, ки тибқи нақша 47 километр заҳкашҳоро ба пуррагӣ тоза намоянд. Дар тавозуни корхона се адад техника буда, дар ҳолати хуби корӣ қарор доранд. Дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ҷӯю заҳкашҳо низ тоза шуда истодаанд. Гуфта шуд, ки ҳадафи асосӣ пеш аз ҳама ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои ҳудуди ҷамоатҳои деҳот буда, ҳамзамон талош бар он доранд, ки кишоварзон аз қитъаҳои дар ихтиёр доштаашон ҳосили дилхоҳ ба даст оваранд. Таъкид шуд, ки раванди тоза кардани заҳкашҳо шароит фароҳам меорад, ки хоҷагидорон ва сокинон дар баробари заминҳои дар ихтиёр доштаашон имкон доранд, ки қитъаҳои наздиҳавлигии хешро низ самаранок истифода бурда, ҳосили дилхоҳ ба даст оварда, дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назарраси худро гузоранд. Гуфтан ба маврид аст, ки то имрӯз дар зиёда аз 2140 гектар заминҳои ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия раванди яхобмонӣ гузаронида шуда, масъулин тасмим гирифтанд, ки ин амалро идома диҳанд. Яхобмонӣ аз муҳимтарин корҳои агротехникӣ ба ҳисоб рафта, он асосан барои нобуд кардани ҳашароти зараррасон ва нигоҳ доштани намӣ дар хок ба ҳисоб меравад. Яхобмонӣ манфиати зиёд дошта, он яке аз омилҳои асосии фаровонҳосилӣ ба шумор меравад. Раванди яхобмонӣ дар ҷамоатҳои Вахшон, Сайёд, Якатуд, Меҳробод, Хуррамдиёр идома дошта, масъулин талош намуда истодаанд, ки дар заминҳо обмонии захиравиро дучанд ба роҳ монанд. Масъулини соҳаи кишоварзӣ таъкид бар он намудаанд, ки обмонии захиравӣ ё ин ки яхобмонӣ барои заминҳои корам хеле муфид ва мақсаднок мебошад. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Ахбор. Бо мақсади амалӣ намудани барномаи давлатии кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон аксияву иқдомҳои сабзу хуррамгардонӣ ҷараён дорад. Аз амалӣ намудани чунин тадбирҳои муҳими экологӣ дар ноҳияҳои Ҷайҳун ва Хуросон Самандар Шоев ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. Дар ноҳияи Ҷайҳун баҳри сарсабзу хуррамгардонии кӯчаву маҳал ва муҳити атроф тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳама ҷамоату деҳот ва шаҳраки ноҳия бо ҷалби васеи сокинон аксияҳои ниҳолшинонӣ ва сабзгардонӣ ба роҳ монда мешавад. Дар доираи амалигардии барномаи давлатии кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ, ҳифзи муҳити зист ва масъулини ҷамоати шаҳраки дӯстии ноҳия дар шафати шоҳроҳи Ҷайҳун Бохтар Панҷи Поён бо иштироки васеи сокинон маъракаи ниҳолшинонӣ доир карда шуд, ки зимни он 115 бех ниҳолони сояафкану ҳамешасабз шинонида шуд. Ба хотири амалӣ намудани қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи кабудизоркунӣ имрӯз сокинони ҷамоати шаҳраки дӯстии ноҳияи Ҷайҳун тасмим гирифтанд, ки тамоми кӯчаву роҳравҳо ва шафқати шоҳроҳро дарахтони сояафкану ороишӣ ва инчунин гулу гулбутаҳо шинонанд. Чӣ хеле ки шумо шоҳиди он гаштаед, дар деҳаи Зарнисори ҷамоати шаҳраки дӯстӣ канори шоҳроҳ дарахтони сояафкан шинонда шудааст, ки ин ҳам бошад ҷиҳати хуррамгардонии муҳити атроф таъсири калон мерасонад. Минбаъд кӯшиш мекунем, ки тибқи нақшаи чорабиние, ки дар ҳудуди ҷамоат таҳия шудааст, тамоми кӯчаҳоро ҳамин хел кабудизор кунем. Қайд гардид, ки ташкилу ба роҳ мондани чунин тадбирҳои муҳими экологӣ аз иқдомҳои пешгирифтаи ҳукумати мамлакат ба шумор рафта, сокинон бо азму иродаи қавӣ зери сиёсати ободгаронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ҳамин гуна корҳои хуррамгардониро амалӣ менамоянд. Ба гуфтаи мутахассисон, шинонидани ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ба зебогии муҳити атроф ҳусни дигар зам намуда, дар фасли гармо соягии ду канори роҳро таъмин месозад. Дар ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия сокинон бо омодагии ҷиддӣ ба чунин ҳашари сабзгардонӣ баромада, дар ду канори роҳи Ҷайҳун дӯстӣ зиёда аз 200 бех ниҳолони сояафкану ҳамешасабз, мевадиҳанда ва гулу буттаҳои рангоранг шинониданд. Тибқи иттилои раёсати ҳифзи муҳити зисти ноҳия, шинонидани 22 ҳазор бех ниҳолони ҳамешасабз, мевадиҳанда ва сояафкан ба нақша гирифта шуда, то имрӯз аллакай 46% он иҷро гардидааст. Ҳоло дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия вусъати ҳамин гуна тадбирҳои хуррамгардонӣ ҷараён дошта, масъулин ният доранд гӯшаву канори ноҳияро сарсабз намуда, ҷашнҳои дар пеш истодаро дар сатҳи баланд истиқбол намоянд. Маъракаи сабзу хуррамгардонӣ имрӯзҳо дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон идома дошта, дар ин раванд сокинони ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон низ тавассути ҳашари дастаҷамъона дар шафати шоҳроҳи Душанбе Бохтар ниҳолони сояафкану ороишӣ шинониданд. Тадбири мазкур бо мақсади беҳтар гардонидани муҳити зист ва таъмини зебогии кӯчаву маҳал роҳандозӣ гашта, иштироки васеи сокинон дар чунин иқдомҳои кабудизоркунӣ аз масъулияти баланди ватандӯстӣ дарак медиҳад. Дар ҷамоати деҳоти мазкур 4900 ниҳол ба нақша гирифтаем. То имрӯза 3300 тои он аллакай шинонида шудааст. Тавре иттилоъ дода шуд, чунин ҳашарҳои дастаҷамъона дар дигар деҳаҳои ҳудуди ҷамоати мазкур идома дода шуда, барои боз ҳам обод гардидани маҳалли зист сокинон сайъу талош менамоянд. Самандар Шоев, Искандари Саид, вилояти Хатлон, Ахбор. Дар ноҳияи Шаҳристон мунтазам корҳои биотехникӣ ба роҳ монда мешаванд. Ин иқдом дар мавзеъҳои кӯҳии сербарф, ки дастрасии ҳайвонот ба ғизо дар фасли зимистон мушкил гаштааст, амалӣ гардид. Идомаи матлаб дар гузориши Мазбут Бобозода. Иқлими ноҳияи баландкӯҳи Шаҳристон дар фасли зимистон ниҳоят сард арзёбӣ гардида, замину кӯҳсораш бо барфҳои ғафз пӯшонда мешавад. Аз ин хотир пайдо намудани ғизо ва хӯрока барои олами ҳайвоноту паррандагони кӯҳӣ мушкил гардида, хатари нобудшавиро ба миён меорад. Бо мақсади ҳифзу парвариши ҳайвоноту паррандагони нодири кӯҳӣ аз ҷониби кормандони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия маротибаи сеюм аст, ки дар мавзеи дараи сабзи ноҳияи Шаҳристон корҳои биотехникӣ доир карда мешаванд. Гузарондани корҳои биотехникӣ дар ҳавои сард амали нек арзёбӣ гардида, мусоидат дар пайдо намудани ғизо ва хӯрока омили ҳифз кардани олами вуҳуш маънидод мегардад. Зеро тибқи маълумоти таҳлилгарон, солҳои охир аз сабаби камобӣ, тағйирёбии бесобиқаи иқлими сайёра ва хушксолӣ дар ҷаҳон боиси кам шудан ва нестшавии чандин намуди ҳайвоноту паррандагони нодир гардида, давлату ҳукумати Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ ва нигаҳдории он чораҳои мушаххас меандешанд. Зикри ба маврид аст, ки феълан дар ноҳияи Шаҳристон Ҷангалзор дар масоҳати 47175 гектар доман паҳн кардааст. Аз ин миқдор 23000 гектар ҷангалпӯш маҳсуб ёфта, 18350 гектар чарогоҳ, 32,6 гектар боғи дарахтони бисёрсолаи мевадор ва 5500 гектари боқимондаро заминҳои дигар ташкил медиҳад. Қайд кардан зарур аст, ки масъулини бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия дар тамоми фасли сол кӯшиш ба харҷ дода, барои эмин нигоҳ доштан ва зиёд намудани саршумори олами ҳайвонот пайваста корҳои биотехникиро ба роҳ мемонанд. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. Хайр, саломат бошед. Салом, бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 22 январи соли 2025 шинос менамоем. Мутахассисони агентии обуҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳои ғарбии вилоят барф меборад. Дар шарқи вилоят асосан бебориш дар назар аст. Ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 8-13 дараҷа хунук ва рӯзона 1-6 дараҷа хунук мешавад. Дар шарқи вилоят шабона 19-24 дараҷа хунук ва рӯзона 12-17 дараҷа хунук мешавад. Дар вилояти Хатлон ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои алоҳида борон ва барф ба амал меояд. Ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона то 5 дараҷа хунук ва рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. Дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 2-7 дараҷа хунук ва рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм мешавад. Дар вилояти Суғд ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои алоҳида борон ва барф ба амал меояд. Ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона ва рӯзона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 3-8 дараҷа хунук ва рӯзона 1-6 дараҷа хунук мешавад. Дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, борон ва барф ба амал омада. Ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм ва рӯзона 1-6 дараҷа гарм. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа хунук ва рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм мешавад. Дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, борон ва барф ба амал омада, туман мефарояд. Ҳарорати ҳаво шабона то 2 дараҷа гарм ва рӯзона 3-5 дараҷа гарм мешавад. Бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо табъи хушу болидаро таманно дорем. Хайр, саломат бошед.